Вақте банда мегӯяд: «Худоё, мара як бори дигар зинда бигардон, мара камтари дигар муҳлати умрма дароз кун, ман бандаи солеҳ мешам, ман бар ёди ту мешам, ман дар фикри ту мешам», лекин Худо чӣ мегӯяд? وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا. Худо мегӯяд: «Ҳаргиз, эй банда, дигар бозгашт барои ту нест. Ҳар вақто аҷали ту болои ту омад, дигар бозгашт надорӣ». والله خبيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. Худо медонист, ки ту кадом амала дар дунё анҷом медиҳӣ. Дигар ин бозгашти ту, афсӯси ту дар дунё бар ту фоида дошт, дар инҷа дигар бозгашту афсӯс кори надорад дигар. Аз ин хотир, пеш аз оне ки афсӯс мекунем, пеш аз оне ки пушти даст мегазем, инҳоро мо шумо коре